ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. дар студия бо шумо манучер маҳкамов ва малоҳат назар шозода. салом. имрӯз дар шаҳри душанбе таҳти раёсати раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ҷаласаи шӯрои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. тибқи рӯзнома дар ҷаласаи шӯро 45 масъала мавриди баррасӣ қарор дода шуд. аъзои шӯрои маҷлиси миллӣ қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мораторӣ ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ва дар бораи истеҳсолоти органикиро ки дар шакли қонунҳои мукаммал қабул гардидаанд баррасӣ намуданд. ҳамчунин як қатор санадҳои қонунгузорӣ оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонунҳои амалкунанда, аз ҷумла қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ёрии ҳуқуқӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи адвокатура ва фаъолияти адвокатӣ, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хоҷагии ёрирасонӣ шахсӣ, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хариди давлатӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба меёрдарории техникӣ, оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сирри тиҷоратӣ, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хизматрасониҳои давлатӣ, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи роҳҳои автомобилгард ва фаъолияти роҳдорӣ, оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳаракат дар роҳ ва оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи гаравхона мавриди муҳокимаи аъзои шӯрои маҷлиси миллӣ қарор гирифтанд. дар идома як қатор пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифа бозхон намудан ва интихоби раисон, муовинони раис ва судяҳои суди олӣ ва суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон қарорҳои дахлдори шӯрои маҷлиси миллӣ қабул гардида бо тартиби муқаррар гардида барои баррасӣ ба иҷлосияи 21-уми маҷлиси миллӣ пешниҳод карда шуд. аъзои шӯрои маҷлиси миллӣ ҳамчунин пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистонро дар бораи додани ризоят барои озод ва таъин намудани прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон ва муовинони ӯ баррасӣ ва дар он хусус қарорҳои дахлдор қабул карданд. дар фарҷом лоиҳаҳои қарорҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҳисоботи прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2024 ва дар бораи аз вазифаи роҳбари дастгоҳи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Идрисзода Илёс Муъмин муҳокима гардиданд. имрӯз дар шаҳри душанбе таҳти раёсати раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иҷлосияи 21-уми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум доир гардид. нахуст аъзои маҷлиси миллӣ қарорҳои дахлдорро оид ба тасдиқи тартиби кор, интихоби котибот ва рӯзномаи иҷлосия иборат аз 44 масъала қабул намуданд. зимни муҳокимаи масъалаҳои рӯзномаи иҷлосия раисони кумитаҳои маҷлиси миллӣ оид ба таъмини асосҳои конститутсионӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон, шаҳрванд ва қонуният, оид ба масъалаҳои аграрӣ, шуғли аҳолӣ ва экология ва оид ба иқтисодиёту коммуникатсия маъруза карда хулосаҳои кумитаҳои соҳавиро нисбат ба қонунҳои баррасишаванда иброз доштанд. пас аз муҳокимаи ҳамаҷонибаи аъзои маҷлиси миллӣ қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мораторӣ ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ва дар бораи истеҳсолоти органикӣ ки дар шакли қонунҳои мукаммал қабул карда шудааст. инчунин қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ёрии ҳуқуқӣ,
оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи адвокатура ва фаъолияти адвокатӣ, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хоҷагии ёрирасони шахсӣ, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хариди давлатӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба меъёрдарории техникӣ, оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сирри тиҷоратӣ, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хизматрасониҳои давлатӣ, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи роҳҳои автомобилгард ва фаъолияти роҳдорӣ, оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳаракат дар роҳ ва оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи гаравхона ҷонибдорӣ карда шуданд. Дар асоси пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо қарорҳои маҷлиси миллӣ Шермуҳаммад Шоҳён аз вазифаи раиси суди олии ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан, Мирзозода Рустам Пираҳмад аз вазифаи раиси суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан, Исҳоқӣ Амирхон Нусратулло аз вазифаи муовини раиси суди олии ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан, Абдуллозода Зебонисо Файзулло аз вазифаи муовини якуми раиси суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан, Хайриддинзода Азизбек аз вазифаи муовини раиси суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан, Ализода Шодмони Шамс аз вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан, Тағозода Абдуқаҳҳор Саидмурод аз вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан ва Қосимзода Сулаймон Оймаҳмад аз вазифаи судяи суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан бозхон гардида, Мирзозода Рустам Пираҳмад раиси суди олии ҷумҳурии тоҷикистон, Абдуллозода Зебонисо Файзулло раиси суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон, Тағозода Абдуқаҳҳор Саидмурод муовини раиси суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ва Қосимзода Сулаймон Оймаҳмад муовини раиси суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон интихоб карда шуданд. Инчунин аъзои маҷлиси миллӣ пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистонро дар бораи судяи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон интихоб намудани Қурбониён Сафаралӣ Алихон, Амонзода Намози Шариф, Бобохонзода Асомуддин, Назарзода Даврон Қувват, Шукурзод Назрулло Тағайбобо, Саидзода Марзия Файзалӣ, Шерзода Ҷурабек Сангимурод ва Давлатзода Исмоил Раҳим, судяи суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон интихоб намудани Барозода Зумрад Маҳрамён ва Саидзода Зулфия Саид ҷонибдорӣ карда шуданд. Дар идомаи иҷлосия пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи додани ризоят барои аз вазифаи прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Раҳмон Юсуф Аҳмадзод бо сабаби ба кори дигар гузаштан, аз вазифаи муовини прокурори генералӣ сарпрокурори ҳарбии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Воҳидзода Ҳабибулло Саидулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан, ба вазифаи прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Воҳидзода Ҳабибулло Саидулло, ба вазифаи муовини прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Қосимзода Хайриддин Шарифҷон ва ба вазифаи муовини прокурори генералӣ сарпрокурори ҳарбии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ҳаётзода Фирдавс Ҷурахон баррасӣ гардида ба онҳо ризоят дода шуд. аз рӯи масъалаи навбатӣ муовини якуми прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон Каримзода Умед дар бораи ҳолати назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2024 ҳисобот дод. зимни муҳокимаи масъалаи мазкур раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо назардошти таҳлили омори вазъи ҷинояткорӣ оид ба пурзур кардани назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо, таъмини волояти қонун, таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд.
дар Фарҷом бо қарори Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Идрисдода Илёс Муъмин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи роҳбари дастгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шуд. бо ҳамин иҷлосияи 21-уми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум ба кори худ анҷом бахшид. имрӯз раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо масъулони соҳаи футболи мамлакат мулоқот анҷом доданд. дар мулоқот роҳбарони гурӯҳҳои кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони Федератсияи футбол дар минтақаҳои кишвар, роҳбарони бонкҳои давлатию тиҷоратӣ, инчунин намояндагони бахши хусусӣ иштирок намуданд. дар оғози мулоқот раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ зикр намуданд, ки дар доираи нақшачорабиниҳо аз 3 ноябри соли 2023 вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту идораҳо дар ҳамкорӣ бо Федератсияи футболи Тоҷикистон корҳои муайянро ба анҷом расониданд. дар мамлакат татбиқи барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 бо маром идома дорад. дар натиҷаи тадбирҳои амалишуда барои рушди муназзами футбол дар кишвар шароитҳои мусоид фароҳам оварда шуд. аз дастовардҳои футболи тоҷик дар соли 2024 аз ҷумла ширкати тими миллӣ дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ва дар миёни 8 дастаи беҳтарини қитъаи Осиё ҷой гирифтани он, дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон ба таври арзанда ҳунарнамоӣ кардани дастаи мунтахаби футзали кишвар изҳори қаноатмандӣ карда шуд. бо пешниҳоди Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ аз ҷониби Ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид эълон гардидани 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол ҳамчун рӯйдоди таърихӣ барои миллати тоҷик ва кулли ҳаводорони футбол маънидод гардид. дар ҷараёни мулоқот гузоришҳои раисони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғд ва Хатнон оид ба натиҷаҳои амалисозии дастуру супоришҳои мулоқот бо масъулони соҳаи футболи мамлакат аз 3 ноябри соли 2023 ва вазъи рушди футбол дар минтақаҳо шунида шуд. дар фарҷоми мулоқот раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир ба нақшаҳои минбаъда ҷиҳати фароҳам овардани шароити созгор барои рушди футбол аз ҷумла рушди инфрасохтори соҳа ба масъулон дастуру супоришҳо доданд. аз ҷумла мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилоятҳои Суғду Хатнон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ӯҳдадор гардиданд, ки ҷиҳати мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ ба роҳ мондани фаъолияти варзишгоҳҳое ки дар онҳо дастаҳои лигаҳои касбӣ бозиҳои худро мегузаронанд чораҳои мушаххас амалӣ намоянд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон вазифадор гардид, ки толорҳои варзишии ҳудуди вилоятро барои гузаронидани мусобиқаҳои дохилӣ омода карда ҷиҳати таъсиси мактаби варзишӣ оид ба футзал тадбирҳои дахлдор андешанд. طبق اطلاع کمیسیه ولایتی انتخابات در ولایت سوغد برای انتخابات دعوت نوی وکیلان به مجلس‌های محلی وکیلان خلق 70 حوزه انتخاباتی با 1076 участка انتخاباتی تأسیس داده شده است. این شب و روزها باشد کارهای آمادگی تازه آباد کردن بینای حدود حوزه و участкаهای انتخاباتی، آماده و نصب کردن پیشتاق و آویزه‌ها و دیگر تدبیرها برای برگزاری انتخابات به راه مانده شده است. имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла дар вилояти Суғд корҳои омодагӣ ба интихоботи даъвати нави вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки 2 марти соли 2025 баргузор мегардад, идома дорад. тибқи иттилои комиссияи вилоятии интихобот дар вилояти Суғд барои интихоботи даъвати нави вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ
70 ҳавзаҳои интихоботӣ бо 1076 участкаҳои интихоботӣ таъсис дода шуда, корҳои омодагӣ, тозаи обод кардани бинои ҳудуди ҳавзаву участкаҳои интихоботӣ, омода ва насб кардани пештоқу овезаҳо ва дигар тадбирҳо барои баргузории интихобот ба роҳ монда шудааст. Дар ҳавзаи ҳудудии якмандатаи интихоботии Урумхоҷаев рақами 15 оид ба интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи пешниҳоди мақомоти иҷроии ҳокими давлатии ноҳиб Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Бӯстон 78 участкаҳои интихоботӣ аз ҷумла дар ҳудуди ҷамоатҳои Ғозиён, Ҳайдар Усмонов, Унҷи, Дадобой Холматов, Исмоил ва Чашмасоли ноҳиб Бобоҷон Ғафуров 47 адад ва шаҳри Бӯстон 31 участкаҳои интихоботӣ. Ҳавзаи ҳудудии якмандатаи интихоботии ноҳиб Бобоҷон Ғафуров рақами 14 оид ба интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо 54 участкаҳои интихоботӣ дар ҳудуди шаҳракҳои Ғафуров, ҷамоатҳои деҳоти Исвисор, Зарзамин, Хистеварс, Овчиқалача, Ёва, 9 ҳавзаҳои интихоботӣ Маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд бо 101 участкаҳои интихоботӣ, 40 ҳавзаҳои интихоботӣ оид ба интихоботи Маҷлиси вакилони халқи ноҳиб Бобоҷон Ғафуров бо 101 участкаҳои интихоботӣ таъсис дода, ҳоло дар комиссияҳои ҳавзавӣ ва участкавии интихобот корҳои ташкилию омодагӣ барои баргузории ин маъракаи муҳими сиёсӣ бо риояи меъёрҳои қонунгузориҳо дар бораи интихобот ҷараён дорад. барои фаъолияти пурраи комиссияи ҳавзавӣ ва участкаҳои интихоботӣ аз тарафи комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи дастурамалҳо оиди рафти интихобот аз он ҷумла Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихобот ва дигар дастурамалҳо дастрас карда шудааст ки мо онро ба ҳамаи участкаҳои интихоботӣ тақсим карда додаем. 4 гурӯҳи корӣ аз тарафи комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон аз рафти омодагӣ ба интихобот дидан карда истоданд, барои пешравии кор маслиҳатҳои худро дода истоданд. таъкид ба маврид аст ки барои интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагон 41 ҳавзаи ҳудудии якмандатӣ ва барои интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагон ки рӯйхаташон аз тарафи ҳизбҳои сиёсӣ пешбарӣ шудааст, 1 ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ ташкил шуда, меъёри шумораи интихобкунандагони ҳавзаи интихобот оид ба интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагон аз ҷониби комиссияи марказии интихобот ба райпурсӣ барои ҳар як интихобот бо роҳи тақсими шумораи умумии интихобкунандагони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шумораи ҳавзаҳои ташкилёбандаи ҳудудии якмандата муайян карда мешавад. участкаҳои интихобот аз тарафи комиссияҳои ҳавзавии интихобот пешниҳоди раисони шаҳру нояҳуд дар давоми 25 рӯзи баъди таъини интихобот дар маҳалҳое ки на камтар аз 20 нафар ва на зиёда аз 3000 нафар интихобкунандагон доранд ташкил мешавад. комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ дар тамоми ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон иҷрои қонуни конститутсионии қонунгузориҳоро дар бораи интихобот назорат ва татбиқи якхели онро таъмин намуда дар доираи салоҳияти худ қабул ва татбиқи қонун дар бораи интихоботро маънидод мекунад. дар ҳавзаи ҳудудии якмандатии интихоботии Бохта рақами 26 бошад, номзадҳое ки ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби сокинони шаҳр пешбарӣ шуданд ва шахсоне ки таърихи худпешбарии номзадиашонро дар интихоботи парлумонӣ гузоштанд, аз ҷониби комиссияи интихоботӣ ба қайд гирифта шуда ба онҳо шаҳодатномаи номзадӣ супурда шуд. ҳамкоронамон Муҳаммадризо Шарифзода ва Толибҷон Сайфов аз ин тадбири пеш аз интихоботӣ гузориш медиҳанд. дар ҳавзаи ҳудудии якмандатии интихоботии Бохтар 26 оид ба интихоботи вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи комиссияи ҳавзаи мазкур ва аъзои он баргузор гардид ки аз ҳисоби 5 нафар шахсони номзадиашон пешниҳод шуда 4 нафари он ба қайд гирифта шуданд. инчунин ҷаласаи мазкур кори худро дар участкаи интихоботии рақами 31 ҳавзаи интихоботии 1 оид ба интихоби вакилон ба Маҷлиси вакилони халқи вилояти Хатлон идома бахшида, комиссияи ҳавзаи интихоботӣ ҳуҷҷатҳои пешниҳод намудаи номзадҳо ба вакилии Маҷлиси маҳаллии вакилони халқ дар бораи ба қайдгирии номзадҳоро дида баромаданд. аъзои комиссия муқаррар намуданд ки ҳуҷҷатҳои омода гардида ба талаботи моддаи 27 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ мувофиқ мебошад. ҳамчунин дар ин рӯз шахсони бо эътимоди онҳо дар асоси талаботи моддаи 38 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо шаҳодатномаи дахлдор таъмин карда шуданд. дар баробари интихоби вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди шаҳри Бохтар пешбарии номзадҳо ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ низ давом дорад. вобаста ба масъалаи мазкур аз тарафи ҳизбҳои сиёсӣ аллакай номзадҳои худро низ
ба ин ҳавзаи интихоботӣ пешбарӣ намуда аст. дар ҳудуди шаҳри бохтар вобаста ба масъалаи интихоби вакилон ба маҷлиси вакилони шаҳри бохтар 39 ҳавзаи интихоботӣ, оид ба интихоби вакилон ба маҷлиси вакилони халқи вилояти Хадлон 4 ҳавзаи интихоботӣ ташкил карда шудааст ки ба ҳамин ҳамаи ҳавзаи интихоботӣ номзадҳо аллакай пешбарӣ шудааст. дар ин ҳавзаи интихоботӣ низ аллакай ба қайдгирии номзадҳо оғоз шудааст. ҳамзамон дар комиссияи ҳавзаи интихоботии Бохтарду оид ба интихоби вакилон ба маҷлиси вакилони халқи вилояти Хатлон ҷаласаи ба қайдгирии номзадон баррасӣ карда шуд. тибқи иттилоъ барои дар сатҳи баланд баргузор намудани интихоби вакилии номзадҳо ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми шароитҳои зарурӣ дар ҳама участкаҳои интихоботии ҳудуди шаҳр фароҳам оварда шудааст ки масъулини ҳавзаҳои интихоботӣ дар ин самт корҳои заруриро анҷом дода истоданд. роҳбарияти агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ иттилоъ доданд ки дар соли 2024 фаъолияти 32 гурӯҳи ҷиноятӣ дар ҳайати 83 нафар ошкор ва қатъ карда шудааст. Инчунин дар ин давра 116 ҷинояти вобаста ба маводи нашъовар ва дигар ҷиноятҳо аз ҷониби кормандони агентӣ ошкор шудааст. соли 2024 агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ 504 килограмму 353 грамм маводи нашъовар мусодира намудааст ки нисбати соли 2023 9 килограмму 256 грамм зиёд мебошад. аз шумораи умумии ҷиноятҳои ба қайд гирифташуда дар соли 2024 бошад 839 ҷиноят вобаста ба маводи нашъовар марбут аст ки нисбат ба соли 2023 140 ҷиноят ё 20% зиёд ба қайд гирифта шудааст. ва дар ин маврид директори агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Самад Зафар иттилоъ дод. аз ҷониби мақомоти ваколатдори ҷумҳурӣ дар соли гузашта аз муомилоти ғайриқонунӣ 4 тонна 381 килограмму 365 грамм маводи нашъадор мусодира шудааст ки 17% кам шудааст. агарчи дар умум мусодираи маводи нашъовар дар соли 2024 аз рӯи миқдор кам шуда бошад ҳам, вале мусодираи моддаҳои психотропикии синтетикӣ ба 110 килограмм расидааст ки дар муқоиса ба соли 2023 59% аст. мавриди ёдоварист ки дар ҳамин рӯз дар бухории махсуси агентӣ бо иштироки комиссияи салоҳиятдор ва кормандони васоити ахбори омад 255 килограмм маводи нашъадор нобуд карда шуд. дар кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ оид ба натиҷагирӣ аз фаъолият дар соли 2024 нишасти матбуотӣ баргузор гардид. ба иттилои роҳбарияти кумита дар ин сол дар кишвар ба масоҳати умумӣ беш аз 1 миллиону 739 метри мураббаъ хонаҳои истиқоматӣ ба истифода дода шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 112% ташкил медиҳад. дар ин сол ҳамчунин дар дигар самтҳои фаъолият низ дастовардҳои назаррас ба миён омада раванди сохтмону бунёди иншоот дар асоси лоиҳаҳои замонавӣ амалӣ гардидааст. роҳбарияти кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зимни натиҷагирӣ аз фаъолият дар соли 2024 оид ба нақшаву ниятҳои амалишаванда дар самти беҳтар намудани кори сохторҳои зертобе иттилоъ дода таъкид доштанд ки дар ин давра корхонаҳо ва ташкилоти системаи кумита асосан ба таҳияи асноди лоиҳавию харҷномавии иншоот, нақшаҳои генералӣ ва нақшаҳои муфассали ба нақшагирии маркази шаҳру ноҳияҳо, таҳия, мувофиқатсозӣ ва такмилдиҳии ҳуҷҷатҳои меъёрию техникӣ, иҷрои корҳои илмию таҳқиқотӣ, аз экспертизаи давлатӣ гузарондани ҳуҷҷатҳои лоиҳавии шаҳрсозӣ, додани иҷозатнома барои амалӣ намудани фаъолияти лоиҳакашӣ ва сохтмонӣ, таъмини назорати давлатии сифати корҳои сохтмонӣ ва ба меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ ҷавобгӯ намудани онҳо машғул шуда барои амалӣ намудани ин мақсадҳо кӯшиш ба харҷ доданд. иттилоъ дода шуд ки дар ин давра аз худкунии сармоягузорӣ ба сармояи асосӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 22 миллиарду 543 миллион сомониро ташкил додааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 184% ташкил медиҳад. ҳамчунин дар ин сол дар кишвар ба масоҳати умумии беш аз 1 миллиону 739 метри мураббаъ хонаҳои истиқоматӣ ба истифода дода шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 зиёд мебошад. яке аз самтҳои асосии фаъолияти кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо нақшаҳои генералӣ ва муфассали ба нақшагирии маҳал буда ба иттилои Низом Мирзозода, раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, феълан 65 маркази шаҳру ноҳияҳои кишвар пурра бо нақшаҳои генералӣ таъмин мебошанд ва таҳия ва тасҳиҳи нақшаҳои генералӣ ва лоиҳаҳои муфассали ба нақшагирии шаҳру ноҳияҳо идома дорад.
کمیته با مقصدی با سطح و صفت بلند بنیاد گردیدن بنا و انشاءات جشنی به نقشه گرفته شده با افتخار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان برای سری وقت با حجت‌های لایحه‌ای تامین نمودن مراجعت کنندگان و از اکسپرتیز دولتی گذراندن لایحه‌های انشاءات اینچنین دستگیری تشبس‌های سازنده صاحبکاران چاره‌جویی نموده ایستاده است. طبق معلومات جهت آمادگی به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به حالت 1 ینوری سال 2025 در مجموع در کشور 29026 انشاءات به نقشه گرفته شده 18800 عدد آن مورد استفاده قرار گرفته در 5529 انشاءات کارها ادامه دارند. در اساس دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان فعال ساختن آزمایشگاه مخصوص گردانیده شده سنجش مخزوطون‌ها و تامین آن با تجهیزات معاصر زمانوی با مقصد بهادهی رعایت معیار و قاعده‌های شهرسازی، رگلامنت‌های تکنیکی، صفت تکنولوژی کارهای ساختمانی، مواد و مصنوعات ساختمانی اینچنین دیگر صنعت‌های قانونگذاری شهرسازی در بنا و انشاءاتی ساخته شونده برای تامین زلزله‌تاب‌آوری بنا و انشاءات جهت سنجش مخزوطون و اساس‌های بنا و انشاءات در شهر و ناحیه‌های جمهوری از دستاوردهای دیگر کمیته در این دوره معنی داد شد. در اساس سپارش رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان تهیه شدن لایحه‌های مؤسسه‌های تا مکتبی برای شهر و ناحیه‌ها و طریق رایگان دسترس نمودن آنها به فرمایشگران از تصمیم‌های تازه کمیته معماری و ساختمان نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در سال 2025 معنی داد گردید. سال 2024 از جانب متخصصان اگنتی تاجیک استاندارد ضمن گذراندن سنجش‌ها به مقدار بیش از 1,011,000 کیلوگرم محصولات گوناگون پس‌صفت غذایی آشکار گردید که یک قسم این محصولات از جهت بی‌خطری و قسم دیگری آن از روی تمغه‌گذاری در برجامه‌شان به طلبات جوابگو نبودند. چنین ابراز نمود امروز ضمن نشست مطبوعاتی دیرکتور اگنتی تیمورجان عبدالوهاب. طور اطلاع داده شد توسط گذراندن واخوری و مشورت با استحصال کنندگان، فروشندگان و صاحبکاران وارد کننده مال و محصولات کارهای فهماندهی عاید بر رعایت قاعده‌های سودا و حمایت حقوق استعمال کنندگان تقویت داده شدند. در نتیجه از جانب صاحبکاران مسئولیت شناس با اگنتی برای نابودسازی محصولات غذایی مهلت استعمالیشان گذشته درخواست وارد گردید. از جمله از جانب صاحبکاران طبق درخواست زیاده از 225,000 کیلوگرم محصولات گوناگون خوراکواری که مهلت استعمالیشان گذشته است نابود کرده شد. سال 2024 در حدود ولایت سوغد 73 انشاءات در ساحه معارف با 10,745 جای نشست در یک بخش ساخته به استفاده داشته است. در سال نو 2025 نیز ساختمان و بنیادی مؤسسه‌های تعلیمی و تا مکتبی با مرام ادامه داشته جهت اجرای دستور و سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کارهای سازندگی و بنیادکاری اوج تازه می‌گیرند. با استقبال 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکن ساختمانی انشاءاتی گوناگون از جمله قصر و میدانچه‌های ورزشی، کودکستان‌ها، مکتب و بیمارخانه و بنگاه‌های طبی، گرمخانه، بیناهای استقامتی و ماموری، مرکزهای خدمترسانی با مرام ادامه دارد. ضمن سفر کاری جهت شناسایی با جریان کارهای آبادانی و سازندگی به شهر پنجکن، رئیس ولایت سوغد رجب احمدزاده نخست در دهه مرغیدر دهات به نام ابو عبدالله رودکی با ساختمان میدان پرچم دولتی و قصر ورزش شناس گردیده برای با صفت بلند به انجام رسانیدن کارها به رهبریت شهر سپارش داد. اطلاع داده شد که انشاءات مذکور با سهم صاحبکاران و طریق حشر بنیاد گردیده ایستاده است و با تکیه به دستور و سپارش‌های سرور دولت محترم امامعلی رحمان ساکنان شهر پنجکن در اجرای کارهای سازندگی سهم نظررس گذاشته برای آبادانی محل تلاش نموده ایستادند. قید گردید که در جماعت دهاتی به نام ابو عبدالله رودکی که دارای نزدیک 24,000 اهالی است با دستگیری مقامات دولتی و تشبث و اقدام‌های وطندوستانه ساکنان و صاحبکاران بنیاد و به استفاده سپردن 43 انشاءات به نقشه گرفته شده تا این دم 29 انشاءات مورد استفاده قرار گرفته است. ساکنان جماعت دهاتی رودکی بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیادی چندین انشاءات را به نقشه گرفتند. از جمله امروز در دهه کلانترین حدود جماعت دهه مرغیدر ساختمان تالار ورزشی، میدانچه ورزشی و میدان پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان به نقشه گرفته شده عین زمان ساختمان آن ادامه دارد. این اقدام از جانب اصلا گیریم جوانان همین دهه
پیش گرفته شده است و با مبلغ گذاری آنها و با دستگیری های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجگین، مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت عملی می‌گردد. در ساختمان بنا تمام ساکنان همین دهه سهمگذار هستند. инчунин дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи навободи деҳоти ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакен сохтмони бинои муассисаи таҳсилоти томактабӣ ҷараён дошта, дар он то 300 нафар хурдсолон ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. бино аз 3 ошёна иборат буда тариқи ҳашар ва бо саҳми соҳибкорон сохта шуда истодааст. зимни боздид аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ ба роҳбари вилоят иттилоъ дода шуд, ки дар ин минтақа то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёду ба истифодадиҳии 38 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ба ин дам 30 иншооти ҷашнӣ мавриди истифода қарор гирифтааст. зикр гардид, ки ҳоло дар назди муассисаҳои таълимии шаҳри Панҷакен 89 гурӯҳи инкишофи кӯдак ташкил карда шудааст, ки дар онҳо 2084 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. дар ҷамоати деҳоти шинги шаҳри Панҷакен бошад аз 31 иншооти ба нақша гирифта шуда то ин дам 16 иншоот сохта ба истифода дода шудааст. иттилоъ дода шуд, ки бинои муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 115 то ин дам фаъолият дошта дар ҳолати садамавӣ қарор дорад ва баробари мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави таълимӣ хонандагон дар симхонаҳои кушоду барҳаво ва амну бехатар таҳсили худро идома медиҳанд. фармоишгари муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 115 деҳаи Шинг идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд буда пудратчи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди су 3 мебошад. идомаи корҳои сохтмонии муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 31 дар деҳаи озодагони деҳоти хурмии шаҳри Панҷакен далолат аз он медиҳад, ки имрӯзҳо дар шаҳру деҳоти шаҳри Панҷакен ҷиҳати муҳайё намудани шароити хуби таълим таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. бо назардошти зиёд шудани шумораи хонандагон дар муассиса 15 симхонаи иловагӣ сохта шуда истода аст. бунёди муассисаҳои замонавӣ теъдодаш зиёд гардида ва мо кӯшиш бар он медиҳем, ки сатҳу сифати таълиму тарбияро баланд бардорем. қайд гардид, ки айни замон дар деҳаи Чинори деҳоти Чинор сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 40 ва дар деҳаи Косатароши деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакен бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 123 ҷараён дорад, ки баъди ба истифодадиҳӣ шароити хубу мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас фароҳам оварда хоҳад шуд. дар доираи корҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи истиқлоли ҷамоати деҳоти ба номи Абди Авазови ноҳияи Восе роҳҳои байни маҳалла барои мунфаршкунӣ омода карда мешаванд. тадбири мазкур тавассути ҳашар анҷом дода мешавад. дар деҳоти ба номи Абди Авазов дар ноҳияи Восе тибқи нақшаи корҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳа ва маҳаллаҳо ё роҳҳои маҳаллӣ таҷдид мегарданд. дар ҳамин доира дар деҳаи истиқлол бо дастгирии шахсони саховатпеша ва сокинон мунфарш намудани роҳҳои байни кӯчаҳо шурӯъ гардиданд. марҳалаи аввали он бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ тахту ҳамвор намудани роҳ ба анҷом расида роҳро барои мунфаршхобонӣ омода менамоянд. ният дорем ки дигарашам хел чикрем ягон мисол дигар кӯчаҳоро сангпаш карда бо мисол асолпеш карда ният дорем бо драхшон десем барои ободонӣ ҳар кас хонаи хушаб диҳа дабони хоҷагии деҳқонӣ шунуда созан заброра тоза кардани дил ният дорем соли баҳори кори баҳорӣ мешавад сар мешавад ҳамин халқати якҷоя шуда тоза кардесем. корҳои сохтмонӣ роҳи маҳаллӣ дар деҳаи истиқлол бо пешниҳоди ҷамоати деҳот амалӣ гардида дар корҳои сохтмонӣ нақши кумитаи маҳалла шахсони саховатпеша назаррас мебошад. сохтмони роҳ бо тавсияи мутахассисони роҳсоз амалӣ мегардад. деҳаи истиқлол байни қатортеппаҳо воқеъ буда дар ин мавзеъ дар 450 хоҷагӣ аҳолияш зиёда аз 2-5 ҳазор мебошад. шуғли асосии сокинон чорводорӣ ва ғалакорӣ аст. дар қатори корҳои ободонӣ барои омодагӣ ба фасли баҳор, пешгирии хатарҳои табиӣ ва оғози мавсими кишту кор, ҷӯйбору закашҳо ва селпартоҳо бо пешниҳоди кумитаи маҳалла тариқи ҳашар аз лоиқа тоза карда шуда истодаанд. ҳамин гуна корҳо дар ҳамаи дигар деҳотҳои ноҳияи Восе идома доранд.
گزارش خوجا نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه وسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. شهر اسفاره از منطقه رشد کرده اگروصنعتی تاجیکستان به شمار رفته، مدنیت زمین استفاده بری در اینجا خیلی خوب برو مانده شده است. همین است که نشاندادهای ساحه کشاورزی در شهر مرحله به مرحله رو به بالا روی دارد. در سال 2024 هم کشاورزان و خواجگیداران توانستند در اکثر بخش‌های اگراری به موفقیت‌های نظررس نائل کردند. ضمن ارائه پیام پرزیدنت مملکت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تاکید گردید که حجم استحصال محصولات کشاورزی در 5 سال آخر 1.9 برابر افزوده، تدبیرهای عملی نموده حکومت مملکت به منتظم افزایش یافتن استحصال محصولات در ساحه کشاورزی و بهتر تأمین گردیدن طلبات استعمالی و صنعتی کشور مساعدت کرده ایستادند. در این ردیف در ساحه کشاورزی شهر و دهات اسفاره توسط عملی نمودن برنامه‌های رشد ساحه، ثمرناک استفاده بردن زمین‌ها و بهتر گردانیدن حالت ملیارتیوی آنها، اینچنین زیاد کردن میدان باغ و تاکزار، فراوانی محصولات کشاورزی تأمین شده ایستاده است. کشاورزان شهر اسفاره از ارائه پیام نوبتی روح بلند شده سال سپری گشته را با دستاوردهای خیلی نظررس جنببست نمودند که محصولات عمومی کشاورزی شهر اسفاره به 1.5 میلیارد سومانی رسانده شد. 15770 تن غلگیو، 6709 تن گندم از آن جمله و 4983 تن جواری مکه برای دان استحصال کرده شد. سبزیجاتی باشد زیاده 34541 و کارتوشکا به 30000 تن زیادتر رسانده شد که این نسبت سالهای پیشین خیلی زیاد می باشد. سبزیجاتی ها باشد نسبتاً به سالهای گذشته زیاده از 8304 تن زیاد استحصال کرده شد. امروز ها برای زمینه گذاشتن برای حاصل آینده سال 2025 کشاورزان شهر اسفاره خیلی مهنت کرده شدند. تا امروز برای یخاب ماندن زمین های کورم مهنت کرده شده. تا امروز با 3540 گکتار یخاب مانده شد و شدگار تیراماهی با 3256 گکتار رسانده شد. کشاورزان جهتی باز هم بلند برداشتن سطح تأمینات اهالی با محصولات وطنی و تحکیم امنیت آذوقه‌واری کشور ثمرناک فعالیت نموده تمام امکانیت‌ها را برای رشد ساحه کشاورزی سفربر نموده‌اند. باید تذکر داد که باغپروری یکی از سمت‌های مهم ساحه کشاورزی شهر محسوب یافته، خاصه در سال‌های صاحب استقلالی مملکت پرورش باغات زردآلو رو به رشد و نمو نهاده، میوه خشک و طری آن به خارج کشور صادرات می‌گردد. در نتیجه اندیشیدن تدبیرهای سودمند و ثمرناک استفاده بردن هر یک وجب زمین، کشاورزان تنها سال گذشته بیش از 51000 تن میوه‌جات از جمله 43000 تن زردآلو جمع آوری نمودند. امروز باشد دهقانان با استفاده از فرصت مناسب برای گرفتن آبهای ذخیروی و یخابمانی تدبیر اندیشی نموده برای حاصل فراوان محصولات کشاورزی زمینه گذاری می نمایند. تندرستی یکی از سوالهای مهم اجتماعی به شمار می رود. این است که حکومت جمهوری تاجیکستان سال تا سال مبلغگذاری این بخش را افزون و زمینه مادی و تکنیکی مؤسسه های ساحه را استوار می سازد. روند مذکور امکان فراهم آورده است که خدمترسانی های طبی به اهالی به طور ضروری به راه مانده شوند. در ناحیه خراسانی ولایت ختلان 16 مرکز سلامتی و 37 بنگاه طبی فعالیت دارند که به اهالی ناحیه خدمت طبی و سانیتری می رسانند. مسئولین مؤسسه‌های کمک اولیه طبی و سانیتری ناحیه خراسان برای بهتر ساختن سطح خدمترسانی طبی به اهالی و با مقصد بهتر نمودن سلامتی آنها فعالیت خود را به راه مانده و زیاده از 138117 نفر اهالی خدمت طبی و سانیتری می‌رسانند. مؤسسه کمک اولیه طبی و سانیتری ناحیه خراسان عبارت از 37 عدد بنگاه‌های طبی، 15 عدد مرکز سلامتی دهات و یک عدد مرکز سلامتی ناحیوی که در ترکیبش مرکز سالمی ریپرودوکتیوی، مرکز طبی اویلوی و مرکز همبستگی بیماری‌های کودکانه که به اهالی ناحیه خراسان خدمت طبی و سانیتری می‌رسانند. در مرکزهای سلامتی دهات تمام همشیره‌های طب و طبیبان از روی تخصص خود فعالیت کرده ایستادند. ما از میان طبیبان از 35 نفر طبیبان
20 нафараш дар маркази саломатии ноҳия ва 15 нафарашон дар 15 адад марказҳои саломатии деҳот кору фаъолият карда истоданд. Дар марказҳои саломатии деҳот шарту шароит хуб аст. Тамоми онҳо бо ҷои корӣ, бо отоқҳои корӣ ва таҷҳизотҳои тиббию замонавӣ яъне ки муҷаҳҳаз гардонидашуда таъмин ҳастанд ва ҷои корашон дар фасли зимистон ҳам гарм аст. бино ба иттилои масъулин, аксарияти ин марказу бунгоҳҳои тиббӣ маҳз дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоҷойҳои дурдасти ноҳия сохта шудааст, ки сокинон тавонанд ба таври куллӣ аз хидматрасониҳои мутахассисони соҳибкасб бархурдор бошанд. аз 2015 ба тариқи ҳашар ҳамин бунгоҳро мо худамон сохтем. дар ин ҷиҳоз ҳоло 7 нафар коригар кор мекунанд. мо самти асосии кори мо ҳар моҳ кӯдаконро бо тақвими миллӣ дорем. мо нақшавӣ эм мекунем. дар хонаҳо ёрии аввалин аз тарафи мо гузаронда мешавад. касалоро муоина мекунем. мисол ёрии аввалини худро мо ба вайо мерасонем. ҳамчунин дар деҳаи қишлати ҷамоати деҳоти ғалаобод маркази саломатии деҳот кору фаъолият дорад, ки дар он ҳамширагони таҷрибадор ва соҳибтахассус ба аҳолии деҳа хизмати тиббӣ мерасонанд. тавре масъулин иброз медоранд, дар маркази саломатии деҳоти мазкур 4 табиби оилавӣ фаъолият доранд, ки онҳо бо усули хона ба хона ба шахсони имконияташон маҳдуд ва маъюбон хизмати тиббию санитарӣ расонида истодаанд. мон дар маркази саломатӣ як духтури кӯдакона, 4 ҳамшираи минтақавӣ дар 385 та хоҷагӣ 3052 та аҳолӣ хизмат мерасонем. ба мардуми деҳа зарурат нест ки ба беморхона раванд. ба мо муроҷиат мекунанд, мо ёрии аввалии худро мерасонем, ба мо роҳхат дода ба беморхонаи марказӣ равон мекунем. барои беҳтарсозии фаъолияти муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳияи Хӯросон масъулин талош доранд, ки дар доираи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар дигар деҳаҳои дурдасти ноҳия 5 адад маркази саломатии деҳот ва бунгоҳҳои тиббӣ сохта ба истифода диҳанд. гузориши Муҳаммадризо Шарифзода, Толибҷон Сайфов барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Хӯросон. дар тоҷикистон намудҳои гуногуни ҳайвоноти ваҳшӣ ва паррандагони нодир сукунат доранд, ки аксари онҳо дар китоби сурхи Тоҷикистон ворид гардиданд. қисмати зиёди онҳо дар баландкӯҳҳо зиндагӣ мекунанд ва дар фасли зимистон ҳангоми боридани барфи зиёд дар дарёфти маводи хӯрока ба мушкилӣ рӯбарӯ мегарданд. бо мақсади ҳифзу нигаҳдории одлами вуҳуш дар ин рӯзҳо кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи Саид Аҳмад Каримов ва бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Ховалинг корҳои биотехникӣ мегузаронанд. ҳамасола бо мақсади ҳифзу нигаҳдории ҳайвоноти ваҳшию паррандагони нодир дар намоҳии кӯҳистони мамлакат кормандони бахшу шуъбаҳои ҳифзи муҳити зист ва хоҷагиҳои ҷангалу хоҷагиҳои деҳқонӣ дар рӯзҳои сарди зимистон корҳои биотехникӣ мегузаронанд. имсол дар кӯҳистони мамлакат, ки ҷои сукунати ҳайвоноту паррандагони нодир аст, барфи зиёд боридааст. кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи Саид Аҳмад Каримови ноҳияи Ховалинг ин рӯзҳо дар мавзеъҳои сукунати ҳайвоноту паррандагон корҳои биотехникӣ мегузаронанд. барои ин аллакай дар фасли тобистон миқдори зарурии коҳу беда ва хӯроки консентратӣ захира кардаанд. барои зимистони имсола 1 тонна 700 кило ҷав, 2 тонна 400 кило гандум, 1 тонна 700 кило рези гандум, 2 тонн кунҷора ва 160 пресс захира намудем. бори сеюм аст ки дар ҳар як минтақа корҳои биотехникиро гузаронда истодаем. хоҷагии ҷангали ба номи Саид Аҳмад Каримови ноҳияи Ховалинг яке аз хоҷагиҳои калонтарин дар вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад ва баландии баъзе мавзеъҳояш аз сатҳи бар то 3000 метрро ташкил медиҳад. дар ҳудуди хоҷагии мазкур ҳайвоноту паррандагон зиёд сукунат доранд, ки аксари онҳо дар китоби сурхи Тоҷикистон шомил гардиданд. ҳоло ки дар ин баландиҳо барфи зиёд боридааст, ҳайвоноту паррандагон дар дарёфти хӯрока мушкилӣ доранд. гузаронидани корҳои биотехникӣ бошад, ин мушкилоти ҳайвоноту паррандагонро осон мегардонад ва то об шудани барф бо хӯрока таъмин мешаванд. дар минтақаҳои баландкӯҳи ҷангал низ кормандони хоҷагӣ коҳу беда ва дону кунҷора мегузоранд. дар муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал 5 минтақаи ҷангалпарварӣ иборат мебошад.
و 24 حدودی گردش جنگلبانی منطقه ها ما کارهای بیوتکنیکی گذرانده سیم علاقه در دو منطقه گذراندیم. سه منطقه استحصالی که از حدود ناحیه دوردست میباشند در آنجا باشیشگاه‌های جنگلبانی موجود است. ذخیره کردگیم موادهای درکاری را با در روزهای خنک از جانب کارمندان مسئله دولتی خواجگی جنگلبان‌ها و مدیران منطقه‌ها با چی کرده می‌شود تامین بخراکت تامین کرده می‌شوند. در گذرانیدن کارهای بیوتکنیکی کارمندان بخش حفظ محیط زیست ناحیه خوالین خیلی فعالند و در یکجایی با کارمندان خواجگی جنگل، خواجگی‌های دهقانی و جمعیت شکاری با موضع‌های دوردست برای پرندگان و حیوانات خوراک میبرند. طبق دستور سپارش‌های مقامات‌های بالای ساحه ما در سال 2025 مراتب سیم است که کارهای بیوتکنیکی رو در یکجایی با کارمندان بخش حفظ محیط زیست و خواجگی جنگل به نام سید احمد کریموف در منطقه‌هایی که حیوانات و پرندگان عالم وحوش قرار دارند گذرانده هستیم. علاوه بر این با جلب خواجگی دهقانی، اهل جماعتچگی و اینچنین مؤسسه‌های تعلیمی در جایهایی که پرندگان مقیم جمع می‌شوند در فصل سرما کارهای بیوتکنیکی گذرانده شده است. با اطلاع مرکز آب و هواشناسی کشور هفته آینده در بلندکوه‌ها بارش برف زیاد در نظر است و بخش حفظ محیط زیست با خواجگی‌ها و ساکنان ناحیه‌های دوردست برای گذرانیدن کارهای بیوتکنیکی در این موضع‌ها آمادگی می‌گیرند. شیرین جان سفرزاده، سیف‌الدین اسماعیلов از ناحیه خوالینگ برای برنامه نوید. قصر شاهان خطلون یکی از یادگاری‌های تاریخی دوره عصر میانگی خلق تاجیک محسوب یافته در نتیجه کوشش‌های باستانشناسان در این موضع هزارها نگاره‌های تاریخی پیدا شده است. مهر هولبوک یا رمز شاهان خطلون یکی از آنها میباشد. در آثارخانه تاریخی هولبوک امروز عکس آن در متا گلدوزی شده همچون ارمغان به سیاحان و مهمانان پیشنهاد می‌گردد. سومن خوجاєва روی این قالب در این متن عکس مهر شاهان خطلون دوره هولبوک عصرهای 9 و 11 را قلم میزند. مهر شاهان خطلون با تصویر چنین منظره رمز شاهان خطلون در عصر میانه همچون واحدی مستقل با سرحد و نشانه‌های به خودخوض شناخته شده آن وقتها موقع معینی را صاحبیت داشت. سومن رسوم نیست، او متخصص آثارخانه تاریخی هولبوک میباشد. وقتهای فارغ از کار به این شغل دست میزند. عکس کشیده سم رمزی شاهان هولبوک، رمزی شاهان هولبوک، شیر، دشیر، کارت، هولبوک، تاج. مهر شاهان خطلون بوده. 1200 سال پیش ما دسترس کردیم همین رمزا را. هنگام حفریات آموزش کردن یافت کردن به ما همین را گلدوزی میکنیم با مهمانا هدیه میکنیم. متای قلم زده سومن بعد سوزنی گلدوزی شدن از جانب این زنان و بانوان کارمندان همین مؤسسه سیمایش باز هم جالبتر میگردد. این زنان تا امروز هزارها عدد چنین ارمغان دوخته پیشکش هزارها سیاحان و مهمانان به هولبوک این مکان تاریخی خلق تاجیک آمده گردانیده شهرت آوازه آن را به جهان پهن کردند. همین ارمغان هایی که کارمندان مؤسسه دولتی مامورگوی تاریخی فرهنگی هولبوک امروز هنر خود را صیقل میدن در تمام گوشه و کنارهای دنیا پهن گشته است. از آن جمله در کانادا، در استرالیا، افریقا، امریکای جنوب، امریکای شمال، اروپا و آسیا عموما در یگان گوشه زمین نمونده است که هنگام تشریف از هولبوک همین دستاویز رو نبرده باشند و این یک رمز تبلیغ هولبوک و میراث خلق هنرمند تاجیک و تمام اهل بشر است. مهر هولبوک این یگانه یادگاری تاریخی در قصر شاهان خطلون نیست. اینجا صدها نگاره‌های دیگر محفوظند که در آینده کارمندان آثارخانه مقصد دارند که آنها را روی متا آورده همچون ارمغان پیشنهاد سیاحان و مهمانان نمایند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.
بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی نوید که مستقیما معذرت نمودیم. برایتان استراحت خوش تمنا داریم. خیر.